шикоятҳо зиёд зада буданд. сатҳу сифати хидматрасониҳои Душанбе Сити Банк, ки сокинони зиёди муштариаш ҳастанд ва пардохти аксар хадамоти иҷтимоӣ ба воситаи он анҷом мешаванд, яке аз мавзӯъҳои асосии нишасти матбуотӣ дар Банки Миллии Тоҷикистон буд. хабарнигорон рӯзи 20 июл аз Фирдавс Толибзода, раиси Банки Миллӣ, пурсиданд, ки оё аз шикояти мардум огоҳанд. ӯ посухи дақиқ надод. танҳо иддаои баъзе аз сокинонро дар бораи гум шудани пулҳояшон дар ҳамёни электронии Душанбе Сити Банк бепоя номид. гум шудани маблағҳо гуфтед, ин хел ҳолатҳо рӯй намедиҳанд, чунки хоҳ нохоҳ ҳамун маблағ аз кадом ҳисоб ба кадом ҳисоб меравад, камтар вақт мегирад, то ин ки барои баргардондани маблағ камтар вақт мегирад. барои ҳамин маблағҳо гум намешаванд. Фирдавс Толибзода дар посух ба пурсишҳои ба такрори хабарнигорон гуфт, аз 890 арзу муроҷиате ки нисбат ба хидматрасониҳои банкӣ ба онҳо расидааст, 30% ба Душанбе Сити Банк рост меояд. чӣ худи Душанбе Сити ва аз ҷониби сохтори дахлдори мо корбарӣ карда мешаванд, пайгирӣ карда мешаванд, то ки масъалае ки ҳаст бартараф карда шавад. ин таъкиди ӯ дар ҳолест, ки дар чанд моҳи гузашта шикояти сокинон аз хидматрасониҳои Душанбе Сити Банк борҳо садо додааст. Музаффар Одинаев, сокини шаҳри Душанбе, аз зумраи онҳост, ки дар як суҳбати пешинааш бо Радио Озодӣ гуфта буд, 3000 сомонии худро натавонист аз Душанбе Сити бозпас гирад. айву ҷароӣ кардан иҷа уҷа ами хел то ҳатто то пеши роҳбара домадам ки ина квитансия ма даже сообщение омадаги смс паёма ки пули шумо 10 дақиқа пас мегзарад, сабаби ки аму терминалшон интернет надошта, не ки пула на возврат кардан, на ягон кори мара ҳал кардан. дар як тамоси телефонӣ аз Душанбе Сити Банк барои шарҳи мавзӯъ номаи расмӣ талаб намуданд. Радио Озодӣ борҳо ба ин ниҳоди молӣ нома бурда, вале на ҳамеша посух мегирад. Душанбе Сити яке аз 3 банки Тоҷикистон аст, ки моҳи ноябри соли 2025 барои ёрӣ ба Русия аз сӯи Иттиҳоди Аврупо таҳрим шуд ва танҳо моҳи апрел ин маҳдудиятҳо бекор гаштанд. дар гузашта низ шикоятҳо аз сатҳи хадамоти ин банк, ки ба мақомдорони баландпоя нисбат дода мешавад, садо додаанд, аммо масъулонаш на ҳамеша ба нигарониҳо вокуниш кардаанд.